ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ, мардуми ютуба, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 7 сентябри соли 2025 навори хонаҳо кардем баҳри шумо. 75% хонаҳое ки имрӯз ма баҳри шумо пешкаш кардагим бардоро квартира ва хонаҳои заминӣ аз душанбе ҳастанд. хоҳишмандам пайгирӣ кунед, навора ай аввал то охира тамошо кунед. агар ки дошта бошед чунин хонаи зебо ё ин ки квартира барои зуд савдо кардан, метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро. имо WhatsApp, Telegram ҳамаш ҳастай. Авто ТВ ҳамвақт дар хизмати шумоем бардоро. наомагиҳо хоҳишмандам подписатсия кунед. дӯстони азиз, ба маълумоти шумо як чизи дигара барасонам. ҳиҷома. ҳамин апаонро сигаб ҳиҷома мекунад танҳо барои модарон ва бонувон. масаж ҳам мекунем, мега кӯдакони аз синни 1 сола то 5 сола. ҳиҷома бардоро барои оромии бадантон. маслиҳати муфид барои шаҳр додан. ака бардоро гӯш кунед. ҳиҷомаи танҳо барои кашида гирифтани хун нест. якм дарди сар, миён ва буғумҳоро кам мекунад. дуюм системаи масъулиятро қавӣ мекунад. сеюм ба одам оромиш ва сабукӣ меорад. чорум ҳамчун як пешгирӣ аз бисёре аз бемориҳо истифода мешавад. дӯстон, панҷум барои воспаление, барои ханакӣ ҳам бениҳоят фоиданокай. шуморо рафтонтон шарт нестай. ҳамин апамон худаш мерава пештон. танҳо дохили душанбе. ака дигар тарафҳо бошад, боз хитон қатъи апамон маслиҳат кунед. ина марҳамат. хуб, эълона дидем хитон мардуро. мегзарем ба эълони якм. сараввал як хонаи фурӯшӣ ки дар шаҳри ҳисор будааст. дӯстон, инҷа боз наворшам ҳастай. дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабуз меган, дорои 2 дархона ва 4.5 сотиқи дигар замин дорад, ки акамон хостанд мо бигирем реклама кунем ва савдо кунанд. кухнӣ дорад, ғайр аз 2 хона. кухнӣ, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳастай бардоро. ҳамаи чизу чорае ки дар ҳамин хона мебинед, ягон чизша намегирад. бо тамоми чизу чораш, яъне ки фурӯхта мешавад бардоро. нархи ҳамин хонаро акамон 300 000 сомонӣ ака гуфтан, боз муомила мекунем. хонаҳо бардоро 5x4, яктиш 5x4, дуюм хонаш боша 4x4. балои блокай бардоро. семен блок нестай ки мақсад шумо дар замистон ханикира ҳис кунед, дар тобистон бардоро гармира. марҳамат, касоне ки боқимонда маълумотаро мехоҳад пурса, рақамҳои акаро мондагим, ҳам WhatsApp, ҳам дастаи ака занг зада чикор кунед, муроҷиат кунед бардоро. ба дуюм эълон мегзарем. шахсоне ки аз ноҳияи восеъ чорхонаага бихоҳем ки бо нархи 250 000 сомонӣ харидорӣ кунед, дӯстон, ҳатман дар ҳамин рақамҳои 987 06 08 60 телефони дастӣ +7 999 548 83 90 анаида боша бардори азиз. WhatsApp дорад. дар ноҳияи восеъ аст. ҷамоати Гулистон мега деҳаи Зафаробод, фермаи Пештарара меган бардоро. фермаи Пештарара, касоне ки дар восеъ бошад, агар 250 000 сомонӣ 8 сотиқи замин дорада, 4 дархонаи дигар дорад. ошхона, ҳаммом, ҳезулхона ё ҳастай. 20-25 тайга дарахтҳои мевадиҳандам ҳаст. документҳо 100% омода ҳастанд бардоро. обу соятш проблема нест. ба сеюм эълон мегзарем. эълони сеюмон боз як хонаи дигар дар ноҳияи шаҳри нав аст. ҷамоати Советобод мега бардоро. сабоҳ, касоне ки ҳамин шаҳри нав бошад, аллакай хитон мефаҳмед, дӯстони азизи ман. деҳаи Гулистон дорои 2 дархона ва 8 сотиқи дигар замин дорад. дарахтҳои мевадиҳандам дора бардоро. шумо метавонед ки боз чикор кунед, агародкорӣ кунед. ана кухнӣ, ҳаммом ҳастай, аловхона, анҷимхонам ҳаст. дар ин масъала мушкилӣ нест. 250 000 сомонӣ ана ҳамин хонаи зеборо гуфта истодан. айни ҳол мактаб, масҷид, мағоза ва аптека ҳамаш қариби як 700 метр дуртарак даастай. хоҳишмандам, кредит намешавад. хона бе чизу чораш савдо мешавад. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омодаанд. худи ҳамин хона бошад соли 2020 сохтагие. балои блок бародарҷоно, соли 2020.
нав 5 сола кшидагай ба сохтани ҳамин хона. хуб тамос гиред ҳамин рақамҳои 985 010 868 ватсап дорад. ба эълони чорум мегзарем. дӯстони азизи ман, бардоро агар нав омада бошед хоҳишмандам якта якта подписатсия кардан фаромӯш накунед, лайкаро бизанед. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Сино аст, дар Гипразем, дар Вайни Гарадок. хитон аллакай фаҳмидем дӯстон. як хона дорада дар чорум ошёна худи ҳамин квартира қарор дорад. ҳамон ҳоҷатхонаш як аст дӯстон. квадратш бошад 30 метри квадратӣ, нархиш 283 000 сомонӣ гуфта истодан. айни ҳол таъмирша биган агар таъмири нав, ҳамон ҳоҷатхона як аст дӯстон. об ва барқи доимӣ, хона тайёр барои зисти зиндагӣ кардан. миёи бародарҷон, чизи чората мепардоида зиндагӣ мекунӣ. мегзарем ба панҷум эълон. боз як хонаи бениҳоят хуби дигар дар Душанбе аст, дар Сино, дар 65 микрорайони наздики Гипразем, назди кохи Борбад. дӯстон, як хона дорад дар чорум ошона худи ҳамин квартира дӯстон қарор дорада 30 метри квадратӣ бо нархи 330 000 сомонӣ. боз муомилаш боша бардоро мазлуми мо. рақамҳои 988 13 99 04 марамат занг бизанед. таъмир биган агар таъмир дорад, ирам боша бардор азиз, ҳамон ҳоҷатхонаш як аст. обу барқи доимӣ, хона айни ҳол ба иҷора дода шуда як моҳушта 2000 сомон мақсад иҷора метемага. хайки рақамо мондагия, хоҳишмандам чӯкни занг бизанед хитон. ба дигари эълон мегзарем. боз як квартираи бениҳоят нағз дуҳуҷраага ки дар шашум ошёна қарор дорада 45 метри квадратӣ дора бардоро, нархаш 280 000 сомонӣ. боз муомила дорад. аки шумо дӯстони азиз бибинед, ҳамин дом худаш доми 6 ошонаага астай. хонаам боша бардоро дар 6 ошона таъмир дорад. ҳамон ҳоҷатхонаи ин ҳам боша бардоро як аст. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% ҳастанд. муомила мешавад. танҳо харидоре ки аниқ бошад агар гуфта истодаанд. рақамҳои 071 16 51 15 да занг бизанед. 280 000 сомонӣ дар шашум ошона, ду ҳуҷра, 45 метри квадратӣ. ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстони азиз. боз як хонаи дигар, боз як квартираи дигар азри зиёд дар Душанбе аст, дар ҳамин ноҳияи Рӯдакия бардоро, дар 33 микрорайони Павроти Ленинград. 33 микрорайон Павроти Ленинград дӯстон. дорои ду хона ва дар якум ошона қарор дорад. ҳамин бино бошад дӯстон азиз, ҳамин бино бинои 14 ошонаага аст. худи хона дар якум ошона. шумо дар дигар бардоро лифт мақсад ки шарт намешавад. баъзе домаҳо лифт надора бардоро, ба ошонаи баланд баромадан мегирен. и дар якум ошонае 320 000 33 квадратай дудархона. рақамҳои 501 30 70 70 да марҳамат занг бизанед. боқи манда маълумотро чикор кунед дӯстони азизи ман, аз худи яка пурсед. аниқ ҷош ҷои хубай. мегзарем ба ҳаштум эълон. эълони ҳаштумон боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. иам дар ҳами назди бозор дар Ленинский аст бардор азиз, дар Ленинский. ду хонаву дар шашум ошона, квадраташ 43 метри квадратӣ, нархаш бошад 300 000 сомонӣ. айни ҳол акамон акам хеле гуфтестай, леки бо муомила меша бардоро. масъалаи ҳуҷҷатҳо бардоро холи шаҳрнома дорад. таъмир бошад таъмири миёна. баъзе хонаҳои мо шумо бардоро иқа таъмир надорад. чӣ ҷои ҷойгакуниш аст. хуб, рақамҳои 873 02 30 бо 30 охираш марҳамат занг бизанед. аз худи ока бапурсед. бино бинои 10 ошонаага аст. худи хона дар 6 ошона. мегзарем ба 9 эълон. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. касоне ки агар камтараки дигар мақсад меҳнат кунам бага агар бародарҷоно меҳнат кунам бага агар ҳамин хонаи доошонаага ки дорои 3 комната ва 1 сотиқ замин дорад дар поёни корвон аст. 295 000 гуфта истодаанд. таъмирашда бардоро боқӣ монда таъмирашда як сафедкунӣ мондааст. як 5 000 сомони дига агар бардоро мезанем, ҳамин хонада ба тамом.
ремонташ аллакай пашти ба охир расидага. ҳамон ҳоҷатхонаш як аста не ки хеле дарунаш кушода бардоро. ҳамон ҳоҷатхонаш кушода шароитиш хубай бардоро, бад нестай. Ака касоне ки боз харидорӣ кунад агар муомила мешавад. Рақамҳои 974 7097 занг бизанен ё ки рафта аз наздик як бор дига ҳамин хонаи заминиро бардорё бинен. Ба даҳум эълон мегзарем дӯстон. Боз агар ӯ хона маххутон нашид шер бачаҳо бигӯен ки ремонт каҳандар кора ана ира бигирен. ин хона дар ҳамин Фирдавсияр дар маҳаллаи Гулбутта меган. Дар дуюм дуошонага аст. Инам 3 ҳуҷра дорад. Сотиқаш 2 сотиқ замин. ҳамон ҳоҷатхонаш аллакай ба худи шумо маълум шуд. Нархиш 330,000 гуфта истодан. Акамон айни ҳол. Рақамҳои 918 44 14 13 да бардор азиз занг бизанен. Хона бу таххонае. Хона бу таххона. Падвал ҳам дорад. Агар ки меҳнатдӯст бошен, агар бонувони азиз банка мекунен, дар таххонатон мемонед. И чиз бениҳоят чизи нағзай. хоҳишмандам мардоро расидем. Мардума лайкои худтонро дариқ надорен. Вақти зиёди шуморо намегирам. мехоҳам ки хеле квартираҳои нағз бисёртар бошанд. Агар ки шумо дошта бошед, бихоҳед ки савдо кунед, бихоҳед ки зуд яъне ки буфурӯшед хонаи худтонро мардоро, марҳамат, рақамҳои мо дар WhatsApp, имо, Telegram ҳастай. метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ ҳамвақт дар хизмати шумои дӯстони азиз. ба шумо ташаккур мегӯм, навори маро қадр карден. то наврҳои оянда дӯстон. Худои ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шавад бачаҳо.